ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзури шумо мегардонем. дар студия Ҳабибаи Комил ва Тоҳир Маҳмудзода. Салом. Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад ки 17 декабр дар шаҳри Душанбе иҷлосияи 8 Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати 6 баргузор мегардад. Дар ин бора қарори раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи даъват намудани иҷлосияи 8 Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати 6 ба тасвиб расид. шӯрои Маҷлиси миллии Маҷлиси олӣ иттилоъ медиҳад ки дар иҷлосияи мазкур баррасии Қонуни Конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи суди Конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон, Кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистон, қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат ба терроризм, дар бораи ҷавонон ва сиёсати давлатии ҷавонон, дар бораи ворид намудани илова ба Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба ворид намудани тағйироту илова ба Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи маориф ва дигар қонунҳои қабулнамудаи Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин пешниҳодҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоб ва бозхонди судяҳои мақомоти судӣ дар назар дошта шудааст. ба муносибати 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар гӯшаву канори мамлакат бунёду мавриди истифодабарӣ қарор додани иншооти гуногун идома дорад. Аз ҷумла имрӯз бо иштироки сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон боз чанд иншооти нав ба истифода дода шуд. гузориши ҳамкорони мо аз ноҳияи Восе дар ҳамин мавзӯъ омода шудааст. дар ҳошияи дастур ва ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи корҳои созандагӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки сарвазири Тоҷикистон, ҳузури вазири молияи Тоҷикистон ва раиси вилояти Хатлон дар ноҳияи Восе назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 37 воқеъ дар деҳаи ба номи Саадлӯи Шариф бинои нави таълимӣ мавриди истифода қарор дода шуд. дар чорабинии расмӣ бахшида ба ифтитоҳи иншооти нав сарвазири мамлакат аз номи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳибкори ватанӣ Шералӣ Шайхов барои чунин иқдоми ватандӯстона изҳори миннатдорӣ баён карданд. бинои мо ба муассисаи навбунёд бисёр эҳтиёҷи калон дошт. ба мо беҳтар мушкилоти ҷои нишаст, аввало ҷои нишаст бисёртар бигем ки мо муҳтоҷ будем ки ислоҳ шуд. ҷавобан ба қадри ғамхориҳои падаронаи пешвои миллат расида ваъда медиҳем ки бо баҳои хубу аъло хонем ва дар оянда парчамбардори миллати хеш бошем. мо насли зодаи истиқлол ваъда медиҳем ки соли хонишро бо баҳои хубу аъло ба итмом расонда дар ривоҷу равнақи Тоҷикистони биштосо саҳми босазои худро мегузорем. бинои навбунёди таълимӣ дуошона буда аз 11 симхона ва 2 утоқи корӣ иборат мебошад. симхонаҳо кушоду равшан ва бо таҷҳизотҳои таълимӣ муҷаҳҳаз гардонида шуданд. дар чунин шароити мусоид дар Дубас бинои нав 528 нафар хонандагонро ба таҳсил фаро мегирад. бино бо системаи ягонаи гармидиҳӣ таъмин карда шудааст. ёдовар бояд гардид ки пеш аз сохтмони бинои мактаб бо иқдоми оилаи Шайхово дар санни ҳавлии мактаб ҷиҳати тарғиби тарзи ҳаёти солим ҷалби наврасони ҷавонон ба варзиш варзишгоҳи замонавӣ майдони футболи хурд сохта шуда буд. гузориши Хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восе барои барномаи иттилоотии Навид. имрӯз солгарди навбатии таъсисёбии дастаи таъиноти махсуси милитсияи Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. вобаста ба ин санаи таърихи вазири корҳои дохилӣ генерал-полковники милитсия Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ дар шаҳри Хоруғи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар ҷамъовати тантанавии кормандони ин ниҳоди махсус иштирок намуда аз корнамои ва ранҷу заҳмати кормандони воҳидҳои таъиноти махсуси Вазорати корҳои дохилӣ дар ҳамбастагӣ бо дигар ниҳодҳои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар таҳкиму суботу оромӣ ва мубориза ба ҷинояткорӣ ёдовар гардид. тафсилот дар гузориши ҳамкорони мо.
تبریکات اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را وزیر کارهای داخلی گنرال پالکونیک میلیسیا رحیمزاده رمضان همراه وابسته به روز تاسیسیابی دسته تعینات مخصوص میلیسیا در شهر خوروغ ولایت مختار کوهستان بدخشان و کارمندان این دسته رسانیده از کارنمایی و رنج و زحمت کارمندان این نهاد در تحکیم ثبات و آرامی و مبارزه با جنایتکاری یادآور گردید. همزمان تاکید نمود که به دوش کارمندان این نهاد وظیفه‌های بسا دشوار و مسئولیتناک حفظ مرز و بوم وطن، امنیت شهروندان و مبارزه با گروه‌های تروریستی اکستریمیستی واگذار گردیده است. هیئت شخصی این ساختار در نبرد و مبارزه‌های وزنین از مکتب شجاعت و مردانگی و امتحان و آزمایشگاه سنگین گذشته به یک نهاد با اعتماد تامین کننده امنیت کشورمان تبدیل یافته است. گرچند از تأسیسیابی واحدهای مذکور سال‌های زیادی نگذشته است، ولی در طول فعالیت خود ثابت نمود که کارمندان آن همچون فرزندان صادق این سرزمین همیشه آماده هستند برای حفظ این وطن و سرزمین اجدادی جان خود را نثار سازند. با مقصد بلند برداشتن سطح دانش، مهارت کسبی، آماده‌باشی جنگی در شرایط کوسار، مرکزهای تعلیمی واحدهای تعینات مخصوص تأسیس داده شد که کارمندان این نهاد در آنها مهارت کسبی خود را تکمیل می‌دهند. امروز واحدهای تعینات مخصوص با تکنیک حربی و لوازمات جنگی معاصر مجهز بوده، کارمندان آن در مؤسسه‌های تعلیمی دلخواه و خارج کشور از متخصصان با تجربه تعلیم می‌گیرند. در عرفه جشن تأسیسیابی برخی از کارمندان واحدهای تعینات مخصوص وزارت کارهای داخلی، ریاست قشون‌های داخلی، الفای کمیته دولتی امنیت ملی، گواردیای ملی، وزارت مدافعه و دیگر جزو تام‌های مقامات حفظ حقوق با تحفه و دیگر مکافات‌ها قدرشناسی گردیدند. دستگیری و غمخوری‌های پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان کارمندان این نهاد را وادار می‌نماید که وظیفه و عهده‌داری‌های خدمتی را صادقانه و صافدلانه اجرا نموده حفظ مرز و بوم، دستاوردهای استقلالیت و امنیت ساکنان کشور را با سربلندی تأمین نمایند. در همکاری‌های بانک دولتی امانتگذاری تاجیکستان امانت بانک و سپیربانک فدراسیای روسیه صحیفه نو بازگردید. در اساس دستور سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان گروه کاری بانک دولتی امانتگذاری تاجیکستان امانت بانک در دایره سفر کاری با بانک‌های فدراسیای روسیه به موفقیت نوبتی نائل گردید. نتیجه و دستاوردهای نو در نظام بانکداری در گزارش همکاران ما. услуби нав дар низоми бонкдорӣ дар асоси табодули таҷрибаи ҳамдигарӣ муваффақона ҷорӣ мегардад. шабакаҳои нави хизматрасонӣ, дастрасии он ба аҳолӣ ва соддагардонии низоми интиқолу гирифтани маблағи зарурӣ ҳамакнун на танҳо дар қаламрави тоҷикистон, балки барои шаҳрвандони мо дар федератсияи Россия низ имконпазир хоҳад шуд. наздики 10 қарордод дар заминаи созишномаи нави ҳамкорӣ барои фаъол кардани хизматрасониҳои муосир. ин ҳама дар заминаи мулоқоту музокироти муфиди соҳабӣ давоми 3 рӯзи корӣ дар федератсияи Россия ба даст омад. инак қадами нахуз бо имконоти нав. амонатбонк ва сбербанк ду ширкати ҳамсон равобитро бо созишномаи ҳамкорӣ устувор гардонд. минбаъд иртиботи ду бонки ба ҳам шабеҳи давлатӣ амонатбонк ва сбербанки Россия устувор ва дастрас хоҳад шуд. барои татбиқи бахшҳои муҳими созишномаи нави ҳамкорӣ аллакай гурӯҳи доиму амалкунандаи корӣ таъсис ёфта дар самти тақвияти ҳамкории байни бонкӣ заминаҳои ҳуқуқиву меъёриро муҳайё менамояд. бо чунин услуб доираи фаъолияти кортҳои бонкӣ бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон амонатбонк дар хориҷ аз кишвар васеъ, додани қарз ба ҳамватанон содда, ҳамкориҳо оид ба маҳсулоти молиявии чакана аз ҷумла оид ба хизматрасонии интиқоли фаромарзии P2P, яъне интиқоли зуди маблағҳо аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия ва баръакс муфид, кушодани суратҳисобҳо, роҳи тиҷорат ва маблағгузории лоиҳаҳои афзалиятноки иқтисодӣ, иҷрои амалиёт дар бозорҳои ҷаҳонӣ, амалиётҳои банкнотӣ, муомилоти дуҷониба дар бозорҳо байни бонкӣ, истифодаи низоми тиҷорати электронӣ ва ғайра дар заминаи татбиқи технологияҳои муосири рақамӣ дар фаъолияти ҳаррӯза, тарҳрезӣ ва амалисозии маҳсулотҳои бонкӣ барои муҳоҷирони меҳнатӣ чун лоиҳаи миллион муҳоҷир васеъ гардида табодули иттилоот ва ҳамкориҳо бо хизматрасониҳои киберамниятӣ татбиқ хоҳанд шуд. чунин дастовардҳо дар мулоқоти сатҳи баланд ва музокирати рӯбарӯи роҳбарияти бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон амонатбонк икромӣ сироҷиддин салом ва раёсати ҷамъияти саҳомии оммавии сбербанк России Попов Анатолий Леонидович ба вуҷуд омада байни роҳбарон ва сохторҳои мухталифи бонкҳо густариши муносибатҳо дар самтҳои афзалиятноки молиявии ҳисоббаробаркунӣ баррасӣ гардид. риштаи ҳамкориҳо
ҳамкориҳо ҳамзамон дар низоми ширкати таъминкунандаи барнома ва технологияҳои муосири рақамии бонкӣ, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Компас плюс ва системаи миллии кортҳои пардохтии Россия МИР низ фарогир хоҳад буд ки оянда табодули таҷриба ва омӯзиши мақсадноки кормандонро дар бар мегирад. Амонатбонк бонки мардумии Тоҷикистон аст. ҳамин тариқ дар таърихи фаъолияти Амонатбонк саҳифаи нав боз гардида имконоти васеъ ва таҷрибаи ҳамқадами замон ба манфиати истифодабарандагон ҷорӣ хоҳад шуд. тавре аз маълумотҳои оморӣ бармеояд новобаста ба маҳдудиятҳои бар асари пандемияи коронавирус ба миён омада гардиши савдои Тоҷикистон бо кишварҳои хориҷи дуру наздик имсол зиёд шудааст. Аз ҷумла тариқи гузаргоҳи Кулма Қароқрум доду гирифти соҳибкорони тоҷику чинӣ нисбат ба ҳамин давраи соли сипарӣ гардида хело зиёд аст. Аз фаъолияти ин гузаргоҳи гумрукӣ ҳамкори мо Хосият Худоёрбекзода гузориш медиҳад. аз рӯи иттилои роҳбарияти раёсати гумруки хадамоти гумруки ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар 9 моҳи соли равон аз тариқи дидбонгоҳи гумрукии Қулма ба ҳудуди Тоҷикистон 4736 адад нақлиёт ворид гашт ки бештари ин нақлиёт боркаш мебошад. маблағи умумии он 21 миллиону 582 ҳазор долларро ташкил медиҳад. дидбонгоҳи гумрукии Қулма бо реҷаи муайян ва бетаъхир фаъолият намуда баъди хуруҷи касалии сироятии COVID-19 тарзи кори он каме тағйир ёфт, вале қатъӣ нагардид. арз медорад як нафар аз ронандагони нақлиёти калони боркаш. мумкин 16-17 мошин гузарад, вале кори Хитой дар 3 дақиқа як мошинро боро мефурораву бори дигарро бор мекунад. ягон мушкилӣ нест. коргунони таможне бо муомила, коргунони сарҳад ягон мушкилӣ надорем. ҳамагӣ агар чиққа гузарад 5 дақиқада мо даромада борои худро фуроварда бори дигарро гирифта боз ба роҳ мебарем. ҳозираш ягон мушкилот нест. назорати санитарӣ қавӣ гашт. бо риояи ҳамаи меъёрҳои муҳофизатӣ кормандони хадамоти гумруки ҳарду тараф фаъолияти худро пеш бурда истоданд. аз рӯи иттилои кормандони дидбонгоҳи гумрукии Кулма кор тавре ташкил гардидааст ки вақти камро талаб менамояд. танҳо дар муддати як ҳафта наздики 80 адад нақлиёти калони боркаш ба ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ворид гардид. дар Академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббуси факултети дипломатия ва сиёсат бахшида ба рӯзи байналмилалии муқоимат бо коррупсия ва рӯзи ҳуқуқи инсон ҳамоиши байналмилалии илмӣ амалӣ таҳти унвони ҳуқуқи инсон дар ҷаҳони муосир консепсияҳо воқеият ва дурнамо баргузор гардид. дар ҳамоиш намояндагони вазорату идораҳои дахлдор инчунин шарикони хориҷӣ тариқи маҷозӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. дар ҳамоиши мазкур олимон ва муҳаққиқони дохиливу хориҷӣ, омӯзгорон, магистрон, докторантон, донишҷӯён ва кормандони Академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчунин шарикони хориҷӣ иштирок намуда баргузории чунин тадбирҳоро қадами муҳиму устувор дар роҳи омода намудани мутахассисони варзида дар соҳаи дипломатия ва сиёсат арзёбӣ карданд. зимни тадбири мазкур иштирокчиён ба вазъи риоя ва ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд дар ҷумҳурии Тоҷикистон баҳои сазовор дода баланд будани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандонро дар кишвар таъкид намуданд. дар рафти конференсия таҳкими ҳамкориҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бо давлатҳои хориҷӣ дар масъалаи таъмини амнияту суботи минтақавӣ бо мақсади эътироф, риоя ва ҳифзи ҳуқуқи озодиҳои инсон ва шаҳрванд, амнияту суботи байналмилалӣ, мубориза бар зидди терроризму экстремизми байналмилалӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. иштирокчиён зимни нишаст оид ба вазъи зудтағйирёбандаи ҷомеаи ҷаҳонӣ, вазъи мураккаби сиёсӣ дар баъзе аз кишварҳои олам, ҳолати вайроншавии ҳуқуқи инсон дар аксари давлатҳо, ташаккули дунёи маънавии инсоният, инчунин дигар масъалаҳои вобаста ба амалишавии меъёрҳои ҳуқуқи инсон ибрози андеша намуданд. дар рафти баргузории бахшҳои ҳамоиш ки бо ширкати намояндагони хориҷӣ тавассути маҷозӣ сурат гирифт, иштирокчиён инчунин оид ба баланд бардоштани шуъури ҳуқуқии аҳолӣ ҷиҳати муқовимат бо коррупсия андешаронӣ намуда, таҳкими пайвастаи ҳамкориҳои мақомоти ҳифзи ҳуқуқро бо аҳолӣ дар самти муқовимат бо коррупсия зарур арзёбӣ карданд.
дар доираи ҳамоиши мазкур нутихон ҳамчунин доир ба мавзӯъҳои сиёсати зидди коррупсионии ҷумҳурии тоҷикистон ва ӯҳдадориҳои байналмилалӣ дар самти муқовимат ба коррупсия, паст кардани хавфҳои коррупсионӣ дар мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ сухан гуфтанд. осорхонаи миллии тоҷикистон дар ҳамбастагӣ бо кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамоиши ҷавонони соҳаи осорхонашиносӣ таҳти унвони нақши ҷавонон дар 30 соли соҳибистиқлолӣ дастовард ва дурнамо баргузор намуд. дар ин ҳамоиш ҷавонони фаъоли соҳаи осорхонашиносии кишвар қадршиносӣ шуданд. шарҳи бештар дар гузориши ҳамкоронамон. дар ҳамоиш ҷавонони фаъоли осорхонаи миллии тоҷикистон, осорхонаҳои вилояти хатлону хуҷанд ва осорхонаҳои шаҳрҳои душанбе, кӯлоб, ҳисор ва ноҳияи данғара, инчунин донишҷӯёни донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода ва донишгоҳи миллии тоҷикистон ки мутахассисони ояндаи ин соҳа мебошанд, иштирок намуданд. дар ҳамоиш намояндагони вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, иттифоқи ҷавонони тоҷикистон, донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода ки маркази намои кадрҳои ин соҳа мебошад, суханронӣ намуда иброз доштанд ки ҳадаф аз ҳамоиши ҷавонони соҳаи осорхонашиносӣ, ин шарҳу тавзеҳи дастовардҳо дар даврони соҳибистиқлолии кишвар ва саҳми ҷавонон дар пешрафти соҳа мебошад. зеро маҳз бо шарофати истиқлолият дар баробари дигар соҳаҳои муҳими кишвар, соҳаи фарҳанг рушду такомул ёфта истодааст. имрӯз саҳми ҷавонон дар соҳаи осорхонашиносӣ аз ҷумла дар бунёд ва омода намудани нақшаҳои мавзӯӣ ва ороиши бадеи осорхонаҳо, ҷамъоварӣ, ҳифзу нигаҳдорӣ, тармиму таҳким, омӯзиш, таҳқиқ ва ташкил намудани намоишҳои дохилӣ ва инчунин байналмилалӣ ва дар маҷмӯъ муаррифӣ дар сатҳи шоиста аз осори миллати тоҷик албатта бениҳоят назаррас мебошад. гумони нек аст ки ҷавонон бо дастовардҳои осорхонаҳои дигари кишвар дар ин доираи ҳамоиш аз ҳамдигар маълумотҳои возеҳ гирифта барои рушду такомули соҳаи осорхонашиносӣ дар осорхонаҳои хеш онҳоро татбиқ менамоянд. тавре зикр шуд, ҷумҳурии тоҷикистон кишвари ҷавон буда 70% аҳолии онро ҷавонон ташкил медиҳанд ки фаъолияти онҳо аз мадди назари ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дур намондааст. ҳамин аст ки ҷавонон ояндагони ватан ва идомадиҳандагони амалҳои неки гузаштагон ва созандагони фардои ҷомеа эътироф гардидаанд. баҳри қадрдонии ҷавонони фаъоли соҳаи осорхонашиносии кишвар аз ҷониби вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва осорхонаи миллии тоҷикистон ба онҳо ифтихорнома ва сипосномаҳо тақдим карда шуд. рушди соҳаи чорводорӣ ва таъминоти бештари аҳолӣ бо гӯшти шири истеҳсоли дохилӣ вазифаи афзалиятноки кишоварзон аст. бо ин мақсад дар доираи татбиқи барномаи маҷмӯавии рушди соҳаи чорводорӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2018-2022 дар ноҳияи данғараи вилояти хатлон намоишфурӯши чорвои хушзод баргузор гардид ки дар он хоҷагидорону мутахассисони соҳа ва намояндагони корхонаҳои саноатии истеҳсолкунандаи маҳсулоти ширию гӯштӣ иштирок намуда баҳри тавсеаи ҳамкориҳо табодули таҷриба намуданд. гузориши ҳамкорам Салоҳуддин Неъматов аз ноҳияи Данғара. рушди чорводорӣ омили фаровонии маҳсулоти ғизоӣ буда барои расидан ба натиҷаҳои боз ҳам баландтар ва нигоҳ доштани устувории бозори истеъмолии мамлакат мусоидат намуда роҳандозӣ гардидани тадбирҳо аз ҷониби масъулон ба татбиқи барномаи маҷмӯавии рушди соҳаи чорводорӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2018-2022 нақши муассир мегузорад. бо ин мақсад ва тақвияти ҳамкориҳо миёни хоҷагиҳои чорводории вилояти хатлон дар ноҳияи Данғара намоишфурӯши чорвои хушзод баргузор гардид ки дар он намояндагони вазорати кишоварзии мамлакат, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон, муассисаи тозпарварӣ, хушзодкунӣ, бордоркунии сунъӣ ва олимону мутахассисон ширкат намуда оид ба афзоиш додани саршумори чорвои калони шохдор ва майда барои баланд бардоштани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти гӯштиву ширӣ ба чорводорон маслиҳату тавсеяҳои судманд доданд. дар ин намоишфурӯш хоҷагиҳои чорводорӣ ва шахсони алоҳида намудҳои гуногуни чорвои калони шохдор аз ҷумла зотҳои сиёҳало, шведи зебомонанд, симепалӣ ва чорвои майдаро аз шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон муаррифӣ намуданд. дар ноҳияи Темурмарик ду хоҷагии зотпарварӣ фаъолият мекунад ки аз ин 1170 сар чорвои зотии сарсафед ва 10222 сар чорвои зоти маинпашми тоҷикӣ парвариш меёбанд. дар хоҷагии зотпарварии Оличаблоқ 4426 сар ҳайвони
سفید ایزوتی ماینپشم توجیکی پرورش می‌یابد که از این 1450 سر میشور تشکیل می‌دهد. امسال که از اینها 900 سر با طریق باردارکنی سنی باردار کرده شده است. اساس کارکرد محصولات‌های شیری ما از همین خشکسال شدن ذات چاروای جمهوریمان سر می‌شود. در نمایشگاه امروز ما محصولات‌های شیری خالص خود پیشنهاد خلق کرده اومدیم که با مثال قایماق، سمیتانا، جرغوت، کیفیر، توارق، شیر، دوغ و دوغاب پیشکش مردمان میکنیم. طور اطلاع داده شد عین زمان در حدود ولایت 225 عدد فرماها فعالیت داشته. در آنها زیاده از 90491 سر چروای کلون شاخدار پرورش می‌یابد. در بخش خواجگی‌های جماعی بیش از 581000 سر مولی میده موجود میباشد. با گفته متخصصان در ساحه کشاورزی مملکت با چاروداری نیز توجهی خاص ظاهر کرده می شود. محض نتیجه تلاش‌های حکومت مملکت در این سمت بود که دوامی سالهای صاحب استقلالی ساحه مذکور با دستاوردهای نظررس نویل گردید. در این دوره خواجگی‌های چاروداری با راه‌های گوناگون به خصوص باردارکنی سرشمار مالی خوشزاد را به مراتب زیاد نموده برای توسعه این روند حالا تدبیرهای ایلوگی می‌اندیشند. چندی از خواجگیداران با ورود نمودن زادهای پرمحصول چاروا از خارج کشور و به طور باردارکنی صنعی خوشزاد نمودن مالهای محلی به نتیجه‌های نظررس نائل شده در رشد ساحه چارواداری مملکت سهم می‌گذارند. یکی از پروبلم‌های ساحه که امسال برای رشد همین ساحه مانگی ایجاد می‌کند در نوع‌ها نرسیدن متخصص باردارکنی صنعی می‌باشد. برای همین در این سمت باید رئیسان شهر نوع‌ها باید حرکت کنند که متخصص تیار کنند و فیلیال مؤسسه زادپروری در منطقه کلوب اگر مراجعت کنند ما آماده هستیم که همین را با تمام اسباب انجام‌های باردارکنی صنعی تامین کنیم که همین ساحه در همین منطقه کلوب رشد نماید. چاروداری قسمی مهمی ساحه کشاورزی بوده برای تامین غذای گوشت و شیری اهالی و اشیاء خام صنعتی از قبیل پوست و پشم به حساب می رود. محض به این خاطر پیوسته در نواحی ولایت ختلان چنین تدبیرهای عملی راه اندازی گردیده فعالان و پیشصفان ساحه برای دستاوردهای مهنتیشان هوسمند گردانیده می شوند. با نتیجه گیری از رفت نمایش فروش چاروای خوشزاد در ناحیه دنغره چاروداران شهر و نواحی ولایت با سپاسنامه و تحفه قدرشناسی گردیدند. صلاحالدین نعمتов محمودجان زیاوی‌دین برای برنامه اطلاعاتی نوید از ناحیه دنغره. рӯзи сеюм аст ки дар толорҳои китобхонаи миллии тоҷикистон даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ҷараён дорад. ёдовар мешавем ки дар рӯзҳои аввали ин давр хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ донишу маҳорати сухандониву суханбарияшонро пешниҳоди аъзои ҳакамон мегардонанд. ҷузъиёти мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. ҳамин гуна рӯзи сеюм аст ки даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар китобхонаи миллии тоҷикистон бо шукӯҳи хосат ҷараён дорад. дар номинаи адабиёти бачагона ки бештар кӯдакону наврасон иштирок мекунанд лаҳни шеву ширини ин ғунчаҳои умед аъзои ҳакамон ва иштирокчиону тамошобинонро ба ҳайрат мегузорад. новобаста аз сину сол духтарону писарон бо донишҳои андохтаи хеш ба саволҳои ҳакамон посухҳои мушаххас медиҳанд. дилафрӯз қосимова яке аз иштирокчионест ки дар номинаи адабиёти бачагона дар назди доварон баромад намуд. аз пешниҳоди суоли аъзои ҳакамон ситоиш карда гуфт ки бештари саволҳо аз осори насрӣ буд ки ман ба он ҷавоб гуфтам. ман зиёда аз 180 китоб хондам, 4000 мисраи шеърӣ ва 104 афсона, зарбумасалу чистону мақолаҳо азёдам. зиёдтар маро аз наср савол доданд. ман хаёл кардам ба ягон саволашон ҷавоб намедиҳам, аммо ҷавоб дода тавонистам. муаззамаи фахриддин яке аз иштирокчиёни дигарест ки дар озмун дар номинатсияи адабиёти классик донишу малакаи худро назди ҳакамон нишон дод. тавре худи ӯ мегӯяд озмун хеле шаффоф аст ва аъзои ҳакамон низ тибқи низомнома саволҳоро пешниҳод мекунанд. муаззама баъд аз баромадаш назди доварон изҳор дошт ки аз баргузории озмун ва муносибати доварон хеле розист ва иштирок дар чунин озмунҳо дар роҳи минбаъдаи ҳаёташ таъсири нек дорад. худи ӯ мегӯяд аз миқдори китобҳои мутолиа кардааш рӯзӣ нест ва ният дорад то соли оянда хониши китобро бештар намояд, зеро маҳз баргузории ин озмун ӯро ба ин кор ҳидоят намудааст. озмун шаффоф буд, ҳамаи саволҳо аз рӯи низомнома пешниҳод карда мешуданд ва маро тибқи ҳуҷҷатҳое ки пешниҳод намуда будам савол доданд.
ва албатта инсон ҳар қадаре ки дониш биомӯзад ҳамон қадар кам аст. Инсон ҳар қадаре ки бидонад аз худ кунад боз ҳамон қадар низ намедонад ва пайваста бояд мо дар талоши илм бошем. мо хушбахт аз онем ки фарзандонамон дар ин озмун ширкат варзида саю малакаи худ ва маҳорат ҷаҳонбинии худашонро васеъ мегардонанд. дар натиҷаи хондани китоб онҳо ба дунёи дигар ошно мешаванд. китоб ин як манбаест ки ба одам ҳама чизҳои гуногунро эҳё месавад ва малака ва маҳорати онро баланд мегардонад. қобил ба зикр аст ки дар даври аввали озмун ки аз 2 то 5 декабр идома меёбад, зиёда аз 70 нафар толибилмону хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ибтидоии касбӣ иштирок мекунанд. озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи донои китоб аст дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон то 14 декабр идома ёфта, ғолибон аз рӯи 5 номинатсия 15 декабр қадрдонӣ мешаванд. тавре қаблан ҳам хабар дода будем, дар гурӯҳи шаҳру навоҳии минтақаи бохтари вилояти Хатлон имтиҳонҳои озмоишии маркази миллии тестӣ ҷараён дорад. дар қатори дигар шаҳру навоҳии вилоят хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияҳои Кушониён ва Дӯстӣ низ имтиҳонҳои озмоишӣ супориданд. ҳамкорони мо аз рафти баргузории имтиҳонҳои мазкур гузориш омода кардаанд. ин навбат маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон имтиҳонҳои озмоишии тарҳи нави маҷмӯи фанҳои низоми имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ ба муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёна ва олии касбиро дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 ноҳияи Кушониён баргузор намуд. пеш аз оғози баргузории имтиҳонҳо намояндагони маркази миллии тестӣ бо омӯзгорон семинар-машварат доир намуда моҳият ва нозикиҳои раванди имтиҳонро фаҳмониданд. гузаронидани имтиҳоноти тестӣ ба таври озмоишӣ яке аз хизматрасониҳои нави маркази миллии тестӣ буда, ҳадафи он аз наздик шинос намудани хатмкунандагон бо тарҳи нави маҷмӯи фанҳои имтиҳонӣ, дарки масъулият дар вақти супоридани имтиҳонҳои воқеӣ ва ошноӣ пайдо намудани таркиби саволу масъалаҳо мебошад. ман имрӯз дар имтиҳони озмоишии маркази миллии тестӣ аз рӯи ихтисосҳои интихоб намудаам гурӯҳи ихтисосҳои 4 дар имтиҳон мехоҳам иштирок намуда соҳиби ихтисоси интихоб намудаам гардам ва ба халқу ватани хеш содиқона хизмат намоям. барои супоридани имтиҳонҳои озмоишӣ бошад хатмкунандагон аз чанд муассисаи таълимии ҳудуди ноҳия ҳозир шуда донишу маҳорати худро санҷиданд. ёдовар мешавем ки маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон соли гузашта таҳти унвони худро бисанҷ барои довталабон хизматрасонии нав роҳандозӣ намуд ки тавассути он довталабон ҳам бо тарзи усули имтиҳоноти тестӣ шинос мешаванд ва ҳам донишу маҳорати худро месанҷанд. امروز طبق فرمایش دایرکتور مرکز ملی تستی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در همه شهر و ناحیه‌ها امتحان آزمایشی مرکز ملی تستی رفته ایستاده است. از جمله امروز در ناحیه کوشانیان در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقمی 5 ناحیه زیاده از 180 نفر ختم کنندگان از 4 مؤسسه همین ناحیه با امتحان آزمایشی جلب کرده ایستادیم. مقصد از گذراندن امتحان آزمایشی از اون عبارت است که تا که انا همین داوطلبان در وقت امتحان اساسی و یگان کمبودی‌ها دچار نشوند. یعنی شناسایی با آن همین نظام امتحان‌های مرکزی داخلشوی است. چنین امتحان‌های آزمایشی در ناحیه دوستی نیز راه‌اندازی کرده شد. ختم کنندگان مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه موافق کلاسرهای انتخاب نمودهشان به مکان برگزاری امتحان‌های آزمایشی حاضر شده از 5 گروه اختصاص‌ها از جمله گروه اختصاص‌های یکم طبیعی و تکنیکی، گروه اختصاص‌های دوم اقتصاد و گئوگرافیا، گروه اختصاص‌های سوم فیلولوژی پداگوژیک و صنعت، گروه اختصاص‌های چهارم جامعه شناسی و حقوق، گروه اختصاص‌های پنجم طب، بیولوژی و ورزش امتحان آزمایشی سپردند. امروز در ناحیه دوستی امتحان‌های آزمایشی مرکز ملی تستی گذرانده شده است. در امتحان‌ها 180 نفر خواننده جلب کرده شد. سال هشتم است که مرکز ملی تستی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در خدمت داوطلبان بوده برای شرکت فعالانه آنها در امتحان‌های مرکزانیده شده داخلشوی به مؤسسه‌های تعلیمی تحصیلات میانه و عالی کسبی جمهوری تاجیکستان و ارزیابی عادلانه دانش و ملکه داوطلبان امکانات و شرایط مساعد فراهم می‌آورد.
бо баргузор намудани як ҳамоиш зери унвони бо ҳам бо сӯи камёбиҳо ҷамъияти саҳумии кушодаи бонки эсхата стратегияи нави тиҷоратиашро муаррифӣ кард. тавре иттилоъ дода мешавад ки бонки эсхата ба дигаргунсозии усули тиҷоратии худ шурӯъ намуда саъй дорад ки ба як муассисаи пешбарии молиявӣ ва навовар дар соҳаи хизматрасонии бонкӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон табдил ёбад. ҳамкоронамон мавзӯъро идома медиҳад. дар ҳамоиш ҳудуди 100 нафар аз бахшҳои мухталифи фаъолият намояндагони сохторҳои давлатӣ, доираҳои тиҷоратӣ, мизоҷон ва шарикони бонк ширкат карданд. маърузатчиён нишондиҳандаҳои молиявӣ ва тиҷоратии бонк, модели нави бизнес, имкониятҳои он барои мизоҷон ва шарикон, рисолати нави бонк ва арзишҳои бонк, инчунин хизматрасониҳои анъанавӣ ва рақамиро муаррифӣ карданд. тавре зикр шуд ҳадафҳои стратегии бонк ба баланд бардоштани сифати хизматрасонӣ ба мизоҷони чакана ва соҳибкорони хурду миёна, маҷмӯи хизматрасониҳо, табдил додани хизматрасониҳои чакана ба филиалҳои инноватсионӣ ва рушди шабакаҳои рақамии бонк, инчунин автоматикунонии равандҳо ва баланд бардоштани самаранокии тиҷорат равона карда шудааст. ба шарофати ҳамкориҳои мутақобилан судманд бо мизоҷон ва шарикон, имрӯз бонки эсхата ягона бонк дар кишвар аст ки маҷмӯи пурраи хизматрасониҳои молиявӣ дар таҷрибаи ҷаҳонӣ қабул шударо пешниҳод менамояд. ин ҳама он дигаргуниҳо ки мо кардем, аввало мо ташаккури зиёд ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мегӯем, зеро дар ҳама баромадҳои худ он кас таъкид мекунанд ки ҷавонон, ташкилотҳои қарзӣ, бонкҳо бояд ба пешравии иқтисодиёти Тоҷикистон ва пешравии мамлакат саҳми худро гузоранд ва яке аз ташкилкардаи мо ташкил кардаи имрӯза намоиш барои он буд ки мо тавонем ба шаҳрвандони Тоҷикистон он пешравиҳо ёки дигаргуниҳо ки дар бонк мешавад ҳам дар қисми хизматрасонӣ ва умуман дар қисми маҳсулотое ки бонк дорад ба онҳо расонем, онҳо истифода баранд ва ин як саҳми мо ба пешравии иқтисодиёти Тоҷикистон бошад. бо вуҷуди пандемияи COVID-19 бонк нишондиҳандаҳои молиявии худро афзоиш дод ва мавқеи худро дар бозор нигоҳ дошт. ҳамзамон бонки эсхата ба сегонаи муассисаҳои калони молиявии пешрафтаи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил гардидааст. нишондиҳандаҳои молиявии бонк афзоишро нишон медиҳанд. дар ҳамоиш афзалиятҳо ва имкониятҳои бонки мобилии эсхата онлайн аз қабили кушодани суратҳисоби амонатӣ ва пасандозҳо муаррифӣ гардид. дар интиҳо маърузатчиён консепсияи вебсайти нави бонки эсхатаро муаррифӣ намуданд. бонк корҳои таҷдиди дизайн ва функсионалии сайтро низ анҷом додааст ки дар ояндаи наздик дастрас хоҳад шуд. тибқи иттилои масъулини бонк, вебсайти нав роҳнамои қуллаи бонкӣ барои мизоҷон бо мақсади ба даст овардани маълумот дар бораи хизматрасонӣ ва фаъолияти бонк, инчунин хариди маҳсулот ва хизматрасониҳо дар формати рақамӣ мебошад. дар рӯзҳои истироҳатӣ дар ҳудуди ноҳияи шаҳри нав мардум сарҷамона ба ҳашари умумӣ баромаданд. махсусан дар ду шафати шоҳроҳи Душанбе Турсунзода корҳои ободонию созандагӣ вусъати тоза дошт. мардуми минтақа ду шафати шоҳроҳ ва гулгаштҳои онро ба мавзеъҳои хурраму дилраво табдил доданиянд. аз рафти корҳои ободонии ноҳияи шаҳри нав ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. бинобар наздик омадани мавсими боришоти барфу борон дар ҳамаи ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, ташкилоту идораҳо, муассисаҳо ва хоҷагоҳи кишоварзии ноҳия дар рӯзҳои истироҳатӣ ҳашарҳои дастаҷамона ташкил ва гузаронда шуд. сарҷамъии сокинон дар ҳашарҳои умумӣ бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва бо азми қавӣ даст задан ба корҳои ободонии диёрашон шаҳодат аз он медиҳад ки пайваста дар талоши онанд ки диёри худро ободу зебо гардонанд. طبق نقشه چهاربینی کمیته حفظ محیط زیستی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شهرنو امروز در حدود ناحیت در 7 جماعت شهرک و دیهات گذراندن یک سری تازگی محل، تازگی راه و تازگی ساحل به عمل آورده شد. در عکس مذکور زیاده از 700 نفر کارمندان کارخانه و تشکیلات و شهروندان حدود ناحیه برآمده فعالانه اشتراک نموده بیش از 5 کو پرتوهای سخت معیشی به پرتوهای رسمی برآورده شد. ما کوشش به خرج می‌دهیم که برای سرسبز و خرم و تازه و آزاده نگاه داشتن حدود ناحیه و وطن عزیزمون سهم خود را رسانیم. نظام یگانه در موضوع عمل زیرنظام‌های حدودی هنگام پیشگیری عاقبت‌های حالت‌های فوق‌العاده خصوصیت طبیعی از جمله تازه نمودن سیل‌راه‌ها، زغبرها، کانال‌ها و جویبارها عملی و گذرانده شد. аксияи тозагии маҳал, тозагии роҳҳо баргузор гарда истодааст. дар аксияи дар чорабинии имрӯза беш аз 250 нафар сокинони деҳот, намондагони корхонаи ташкилоту муассисаҳои ҳудуди ҷамоат иштирок варзида истоданд. дар чорабинии имрӯза аз тарафи корхонаи ташкилотҳо гулдони
шоҳрои душанбе турсунзода бехи гулҳо нарм карда шуда ғизодиҳӣ озуқадиҳӣ рафта истодааст. Инчунин дар роҳи деҳаи Баҳористон Сангмила ки 5 километр дарозӣ дорад, аз тарафи сокинони деҳаҳои Сангмила, Сангичоп ва Баҳористон ду тарафи роҳ аз партовҳо тоза карда шуда истодааст. ҳамин тавр дар ду тарафи шоҳрои Душанбе Турсунзода аз ҷониби сокинони ноҳияи шаҳри Нав корҳои ободониву созандагӣ ва хӯрамгардонӣ бо иттиҳоди сарҷамъии аҳолӣ ва дастҷамъии кормандони корхонаву ташкилот ва кулли заҳматкашони минтақа идома дорад. дар театри давлатӣ Академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ нахустнамоиши балети Сади Оташ баргузор гардид. Аҳли театр ин шом ҳамчунин барномаи консертии диданиеро бо иштироки ситораи балети ҷаҳонӣ Фаррух Рӯзиматов пешниҳоди дӯстдорони санъати театрӣ гардониданд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. барои дӯстдорони санъати опера ин шоми махсус буд. дар як рӯз ду навоварӣ рӯи саҳнаи опера ҳамагиашонро ба театр овард, албатта бо дастагулу интизориҳои зиёд. 2 месяца мы ждали этого вечера, когда наступит этот прекрасный вечер. Мы все собрались тут в предвкушении прекрасного вечера. И мы все с гордостью вообще относимся к нашему великому соотечественнику. Хотя Фарруху Рузиматову мы все, весь город ждал, когда он приедет. Мы все с удовольствием следим за его творчеством. Мы надеемся, что сегодня мы проведем прекрасный вечер. Сади Оташ ин намоишнома бори нахуст аст ки рӯи саҳна нишон дода мешавад. ҳадияи аввалини аҳли-ҳунар ба тамошобинон ҳамин буд. дар ин баробар онҳое ки ба ин ҷо омаданд интизори ҳунарнамои чеҳраи маъруфи опера Фаррух Рӯзиматованд ки аз хориҷ бо барномаи виҷа ба Тоҷикистон омадаасту ҳамроҳаш дигар ҳунармандонам баромад хоҳанд кард. намоишномаи Сади Оташ дар асоси ҳодисаҳои воқеӣ навишта